Ҳама каса хуш омадед ба канали мо, яъне ки ба эфири имрӯзаи мо. Чӣ хеле ки аз номи эфир медонед, аллакай мехоҳем караоке Суҳроб Сафарзодро созем. Аввалан Аллоҳи меҳрубон раҳмату мағфираташ кунад ва ба мо сурудҳои беҳтаринро гузошт. Аллоҳи меҳрубон ҷоша ҷаннат кунад, бародаро. Ва имрӯз яке аз сурудҳое ки мегӯем ки барои мо беҳтарин мондааст аз Суҳроби Сафарзод, суруди маъруфтаринаш «Аз панҷара дори нигоҳ», инро мехоҳем пешниҳоди шумо кунем. Хоб, дар ин ҷо ман номери телефонамро мегузорам, яке агар хоҳед тамос шудан, метавонед тамос шавед. Хоб, WhatsApp плюс Telegram, WhatsApp плюс Telegram, ва дар инҷо номери телефонамро менависам: 992 918 507 101. Бародар, хуш омадӣ ба эфири имрӯзаи мо. Марҳамат, классро зер мекунем ва аз тарафи боло мегзарем ва чӣ саволе дошта бошед, метавонед пешниҳод кунед. Шаробуле алейк, аввалан хуш омадӣ ба канали мо, бародари азиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Алейк ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, бародар Шарабултай Булитай родной, хуш омадед дар эфири имрӯзаи мо. Марҳамат, ягон суоле дошта бошед, метавонед пешниҳод кунед, гӯш мекунем ва агар битонем, ҷавоб метавонем, натонем, бо мебинем. Сарвар, дар ин ҷо бояд матни ин сурудро нависем, ба ҳамин хотир як гӯш мекунем ва матнашро менависем ҳамроҳ. Хоб, аз панҷара нигоҳ, аз панҷара дори нигоҳ, чашмони сиёҳ. Саломат бошӣ, родной, пешравӣ, саломат бошӣ. Ҳама каса, бародарони азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Марҳамат, класса зер мекунем ва аз тарафи боло мегзарем ва агар ки чӣ саволе дошта бошед, марҳамат, гӯш мекунем, чӣ пешниҳод дошта бошед, чӣ савол дошта бошед. Ва хубтараш ин ки, родной ё, агар катмед ки дошта бошед, минуси оригинал Ватсап, Телеграми ма гузоштагӣ аст, фаравон кунед, беҳтарин мешавад. Баҳри мухлисони савти наво метавонем ки пешниҳодшон кунем. Аз панҷара дори нигоҳ ба дуду чашмони сиёҳ, ду чашмони сиёҳ, чашмони бузург мешавад. Шогирди Аҳлиддин Фахриддин, хуш омадӣ ба эфири мо, бародари азиз. Салом, канал то саломат бошӣ, шогирди акаи Аҳлиддин Фахриддин, саломат бошӣ, родной. Мо ҳам кӯшиш мекунем, ки канали мо ҳамроҳи подписчикони худамон, ҳамин подписчикони ҳамин канал соз шавад ва барои пешгирӣ, ине ки дастгирии канал. Танҳо шумо метавонед родной ё номерои телефони ма гузоштагӣ аст, минуси оригинал дошта бошед, шлаб пас равонаш кунед родной. Файзобод ТЖ, хуш омадӣ ба канали мо имрӯз, бародари азиз. Ростӣ фикр мекунам бори аввалай, чунки эфир мекунам бисёр вақто Файзобод ТЖ нахондам. Хуш омадӣ бародар, фикр мекунам якум бор аст дохил шавият. Ягон савол дошта бошед, метавонед нависед. Салом акаи ма. Алейкум салом бародари ма. Ту худ кардӣ зи ман паноҳ, ақлу ҳушум ақлу ҳушам аз сар бирафт, ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Хуб, шаҳр минусовкаҳои тӯёна бисёр шавад, не ки тӯёнаи дароз. Родной беҳтарини мо, ман худам аз шумо да рости гап шавқ дорум, бисёртар шавқ дорум, ки минусҳои тӯёнаро дуруст тайёр кунам. Ман медонам охиртари 20 минута, 25 минута, бигем ним соата мехоҳем, ман метавонам тайёр карда, просто ва якумаш ки вақт намерасад, ва дуюмаш ки компютери мо барои кор нашидистай, ва сеюмаш ки кӯшиш кардастем ки иншоалло ҳам попуриҳои дарози тӯёна пешниҳоди шумо бикунем. Ҳатман дар бигем ки дар нақшаи ман ҳаст ҳамин чиз, мекунем. Ва шара худат хости минусовкаҳои дарози тӯёна кунем ва ин гувоҳии онро медиҳад, ки худат минусовкаҳои тӯёна дорӣ. Ватсапи мо, телеграми моро дидисти родной ҷон, мегирӣ, риски равон мекунӣ, беҳтарин мешавад боз. Ту худ кардӣ зи ман аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ, ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ, аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ, ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Файзобод ТЖ, студия дорӣ, брат? Родной, дорум студиям, просто барои худам запись ш мекунем, хеле тари запись намекунам, чунки ма имконияти запись и дигарро надорам ҳозираша. Имрӯз нишастам то сабо ба ёди чашмони сиёҳ, имрӯз нишастам то сабо. Хуб, бале, бале, а ютуб скачать кунам, роид кунам? Не, не, родной ҷони беҳтарини мо, шара аз ютуб ма да ягон чиз скачать накард, чунки дар ютуб як маротиба гузоштагӣ ҳастанд, онҳоро мо гузошта наметавонем. Ва агар дошта бошӣ оригинал ай худат, метавонӣ равон кунӣ. Минусҳои тоҷикӣ любой хел боша мешавад. Албатта ки мо ҳам дорем бо дастгирии ҳамин подписчикони канал ва бародарони мо, родной и мо ҳастанд, ки дастгирӣ мекунанд, минусҳои доранд, мо дар равон мекунанд. Ма ростӣ ма гуфта истодам, ки имконияти ман несте, ки ман ҳар рӯз минусовка, яъне ки караоке, дар шакли караоке пешниҳоди шумо кунам. Ба ҳамин хотир мақсад чӣ гуфтани, мумкин ки минусовкаҳое ки шумо доред, мехоҳед равон кунед, ман онҳоро дошта бошам, лекин ин ягон гӯем ки мушкиле надорад. Агар ки дошта бошед, любой хел равон кунед. Агар ки мо надошта бошем, онҳоро дар як ҷои компютер гузошта нигоҳ мекунем ва фурсат ба мо даст диҳад, яъне ки вақт мешавад, албатта ки онро ман дар шакли караоке пешниҳоди тамоми мухлисон мекунам ҳатман. Ҳами ҳозир партумта мемониша як минуси туёна. Минуси туёна не ки аз ютуб набоша, Файзободтиҷи, аз ютуб набоша. Масалан ки худат дошта бошӣ беҳтарин. Баъдан ма ростӣ ба телефоне ки шахсии худам аст, ба ҳамон телефон ма эфир кардесам. Чале ки Файзободтиҷи гуфти ҳами ҳозир партумша мемониша як минуси туёна гуфтед. Рости ма айни ҳол ҳозир дар эфир мондааш наметавонам. Шояд пагаҳ монамаш, ба хотире ки аз эфир агар ки бибурам дохили телефон шавам, шояд ки не ай хидмат. Саломат бошӣ Радноҷон, Файзободтиҷи. Метавониш равонаш ка имрӯз не пагаҳ мегузорамаш, ба хотире ки агар ки аз телефон берун шавам, фикр мекунам ки эфири мо қатъ мегардад, хомӯш мешавад. Ана ки инҷа чӣ гуфт, ма ёдам рафт. Имрӯз нишастам то сабо ба ёди чашмони сиёҳ, ақл гирифта роҳи ту мисли абре берӯи мо. Саломат бошӣ барои фаҳмиданат ва барои дастгирият, Файзободтиҷи. Ҳатман метавонӣ партоиш, мо онро пешкаши бигем ки бинандагон ва шунавандагони ин канал мегузорем. Ва албатта ки агар мо байни худмон агар додугирифт кунем, дар ин ҷо худат дошта бошӣ Файзободтиҷи, ба мо минус равон кунӣ, боз акаи мо шаҳра дошта боша равон кунад, дигари дигараш агар равон кунад, дар ин ҷо ман инҳоро бигзорам, ин маънои онро дорад ки ҳаматон додугирифт мешавад. Дар ин ҷо чизе ки ту надорӣ аз дигар ба ту мерасад ва дигар надорад аз ту дастрасш мешавад, беҳтарин мешавад. Имрӯз рӯз рӯз имрӯз имрӯз нишастам то сабо сабо ба ёди чашмони сиёҳ. Охир гирифта роҳи ту, охир гирифта роҳи ту, мисли охир гирифта роҳи ту, мисли абре абре берӯи мо. Рӯид мекунам пачка пачкаша. Саломат бошӣ Файзободтиҷи. Агар ки худат пачка пачкаша равон кунӣ, ами худат пачка пачкаша ҳар рӯз иншоалло пешниҳоди тамошобинон мегардонем ва аз номи канали Файзободтиҷи. Ака любоиш хелша дорум, ма худам аранжировка. Саломат бошӣ, беҳтарин ай родной, худат ки аранжировка кунӣ, ин бо зури бад мешавад. Ай кани равон ку бинем чӣ хеле ай минусҳои тӯйнаи девона. Бачаи очаи минусовкара чӣ хел оригинал карда рӯид кунем? Шеф ягон роҳш боша гап зака. Бачаи очаи минусовкара чӣ хел оригинал карда рӯид кунем? Бачаи оча минусовкара чӣ хел оригинал карда рӯид кунем? Шеф ягон роҳш боша гап зака. Радноҷон шара чӣ хеле ки худат савол буд и пешниҳод буд, дархост буд, ман нафаҳмидам. Агар ки ман роҳҳое ки медонистам ки минусовкара худам оригинал кунам, фикр мекунам дархост аз ҷониби ман ба шумо намешид, ман худам дар оригиналшо мекардам. Не ки роҳҳое ҳаст ки бигем ки сурудҳоро мешавад ки пол оригинал карда, танҳо садои ҳамун сарояндара нест мекунӣ ва баъзе барномаҳое агар кадмед барномаи FL Studio-ро агар истифода бурдагӣ бошӣ ё ки бидонӣ ё ки битонӣ, бо ёрии ҳамон баъзе басое ки дар он ҷо сарояндара вақте ки садоша нест мекунӣ, камтар сифати садо бигем сифати ҳамун ҷои несткардагии оҳанг каме шумӣ пайдо мекунад, он шумо бо ёрии барномаи FL Studio ягон баса, ягон суруда, ягон инструмента дохил кардаш мешавад. Имрӯз нишастам то сабо ба ёди чашмони сиёҳ, охир гирифта роҳи ту мисли абре берӯи мо, мисли абре берӯи мо. Имрӯз нишастам то сабо ба ёди чашмони сиёҳ, охир гирифта роҳи ту мисли абре берӯи мо. Аз панҷара дорӣ нигоҳ бо дуто чашмони сиёҳ, ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ бо ду чашмони сиёҳ, ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Файзобод ТЖ, саломат бошӣ родной. Равон кун, равон кун минуса родной ҷон, ам поёнаш Файзобод ТЖ бинавис, ман худам хид мекунам, ягон мушкилӣ нест. Эхтари шабҳои ман, эхтари шабҳои ман, эй ахтари шабҳои ман, эй ахтари шабҳои ман, эй лаззати, эй лаззати, эй лаззати чи? Эй лаззати лабҳои ман, эй лаззати лабҳои ман. Гузар накун аз ишқи ман, гузар накун аз ишқи ман, гузар накун аз ишқи ман. Ту ишқи ман, ту ишқи ман, давои ман, ту ишқи ман, давои ман, ту ишқи ман, давои ман. Эхтари шабҳои ман, эй лаззати лабҳои ман, гузар накун аз ишқи ман, ту ишқи ман, давои ман. Аз панҷара дорӣ нигоҳ бо дуто чашмони сиёҳ, ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ бо дуду чашмони сиёҳ, ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ бо дуду чашмони сиёҳ, ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Саломат бошӣ, Файзо, бо тиҷе сообщениша дидам, насиб боша, баъд эфир мебинем. Имрӯз нишастам то сабо, ба ёди чашмони сиёҳ. Охи гирифта роҳи ту, мисли абри берӯи мо, мисли абри берӯи мо. Имрӯз нишастам то сабо, ба ёди чашмони сиёҳ. Охи гирифта роҳи ту, мисли абри берӯи мо. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушам аз ақлу ҳушум, ҳуш, ақлу ҳуш, ақлу ҳуш, ақлу ҳуш, ақлу ҳуш, ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Шумо бародора ҳама каса лайк абза, тараф боло гузар, ягон савол дошта бошӣ, метавонӣ бинависиш. Эй ахтари шабҳои ман, эй лаззати лабҳои ман, гузар накун аз ишқи ман, ту ишқи ман давои ман, ту ишқи ман давои ман. Эй ахтари шабҳои ман, эй лаззати лабҳои ман, гузар накун аз ишқи ман, ту ишқи ман давои ман. Панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Имрӯз нишастам то сабо, ба ёди чашмони сиёҳ. Охе гирифта роҳи ту, мисли абре берӯи мо, мисли абре берӯи мо. Имрӯз нишастам то сабо, ба ёди чашмони сиёҳ. Охир гирифта роҳи ту, мисли абре берӯи мо. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Эй ахтари шабҳои ман, эй лаззати лабҳои ман, гузар накун аз ишқи ман, ту ишқи ман давои ман, ту ишқи ман давои ман. Эй ахтари шабҳои ман, эй лаззати лабҳои ман, гузар накун аз ишқи ман, ту ишқи ман давои ман. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Аз панҷара дорӣ нигоҳ, бо дуду чашмони сиёҳ. Ақлу ҳушум аз сар бирафт, ту худ кардӣ зи ман паноҳ. Ҳай суруди кӯҳна буд, родноё, ритмша қабидан бигем барои мо осон буд, чунки барои мо хеле шинос аст ин суруд ва боварӣ дорам, ки дилхоҳ одаме, ки камтарак суруда шавқ рағбат дорад, матни ин суруд барош дар музика, дар ритм қабидан хеле осон аст. Бе ягон мушкилӣ метавонад, ки ин сурудро хонад, ба мисле ки ман кам камак хондамш. Ва матнш тайёр шид ва мо насиб бошад, пагаҳ матнро синхронизатсия дар барнома мекунем барои сохтани караоке. Агар ягон саволе бошад, метавонед нависед ва ягон саволе пайдо шуд, метавонед номерода муроҷиат кунед. Ва чӣ гуфтанем, боқӣ хонаободу сарбаланд бошед, бародар. Бо ҳамин гӯем, ки эфири имрӯзаро ба анҷом мерасонем. Бошед. Аз панҷара дори нигоҳ.